техникум шаҳри Душанбе ва биёед ҳайати дастаҳоро барои шумо муаррифӣ мекунем. Футболбозони мизбон бо чунин ҳайат имрӯз рақобат мекунанд ва як карт ки дар равзани гузариши футболбозон баъд аз чанд рӯз тағйирот дар ҳайати дастаи Файзкан анҷом дода мешавад. Хуб, ҳайати дастаи Хуҷанд ҳам дар ин карт ба ҳисоб меравад. Хуб, Далер Ёдгоров ним муҳофизатгари дастаи Хуҷанд аз зумраи он бозингарони барои бозингарони Хуҷанд. Партоб хеле ҳам баланд иҷро мешавад. Вазъияти бисёр душвор. Қараев ва қариб буд ту ворди дарвоза шавад ва ҳамин тавр гол. Ҳисоб кушода мешавад. Бинандаи азиз, Артем Сиардюк ба задани гол даст меёбад ва ин иштибоҳи худи бозингарони дастаи Файзкан буд ки натавонистанд тӯбро аз даруни ҷаримагоҳ берун кунанд. Сиардюк ниҳоят дар дақиқаи 42-ими рақобат ба задани гол даст меёбад. биёд мутаваҷҷеҳ мешавем ба лаҳзаи такрор. Партоб бисёр ҳам хуб Очилов дар рақобати дуюм бозӣ кард дар ҳаво. баъдан Қараев ҳам иштибоҳ намуд. ду ҳимоятгари дастаи Файзкан натавонистанд ки тӯбро аз ин ҳолат бароранд. се нафар ҳатто буданд. инҷо Пиров, Эргашев ва Ҳувайдои Гулмурод ва ҳама чизро барои ҳамлагари дастаи ҳариф доданд ва он ниҳоят тӯбро ба даруни дарвозаи холӣ ворид кард. Мамадали Содиқов пӯи чап дарвозаи ҳарифро нишон гирад, аммо муваффақ нашуд. Аксулуҷуми дастаи Хуҷанд аз канори майдон. ҳоло Партоб хеле мувофиқ барои Дилшод Бозоров. Зарбаи Бозоров ва гол. ҳисоб 2-0 мешавад ва инҷо барои дарвозабони Файзкан ҳимоятгарон монеа шуданд. Яъне пеши чашми ӯро гирифтанд ва натавонист ин зарбаро баргардонида. Капитани дастаи Хуҷанд Дилшод Бозоров ки дар нимаи аввал чандон намоён набуд, ҳоло дар оғози қисми дуюм ба задани гол даст меёбад. ҳисоб 2-0 меҳмонон пешсаф ҳастанд. Асимҷон Қараев голи дуюмро ҳам ба дарвозааш сар дод. биёед ба партоби Артем Сиардюк мутаваҷҷеҳ мешавем. Бозоров зарба мезанад. Бале, инҷо воқеан ҳам пеши чашми дарвозабонро гирифтанд ҳимоятгарон. Ба ин хотир Қараев ҳам натавонист дар зудтарин фурсат ин зарбаро баргардонад. ҳарчанд самти онро муайян кард. ва аниқтараш Маҳмуд Пиров бозингари рақамаи дастаи Файзкан ҳоҷи Акбар Осухов муваффақ намешавад. Дороб Эргашев зарбаи Дороб ва боз ҳам хафнок. ва ҳамин тавр 4 дақиқа илова кардаи довар ба поён мерасад. дӯстони арҷманд Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 бо голҳои Артем Сиардюк ва Дилшод Бозоров ғалабаи муҳими худро дар сафар дар бозии даври 12-уми чемпионати мамлакат ба даст овард ва мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқот бо 22 имтиёз мустаҳкам нигоҳ дошт. Когда, блядь, им не выпьешь вечно, ходит,
С кем играете теперь, кстати? А? На выезде? У нас дерби. Саракшан.